ҳамдиёрони азиз, қарор дорем дар шаҳри Самарқанд ва ман омадам дар як хоҷагии деҳқонӣ ва инҷа дидам халтаҳои олтингугир зада мондагӣ. Олтингугир гуфтам ман амин. Собирҷон, олтингугир бо чи номаш бояд игаш? Сулфур, а? Сулфур. Мана бӯяш бӯи сахт бӯй мекунад. Ин ниҳоят дору барои вай дарахтон нағз. Фунгисиди табиӣ, ҳа? ҳозир мо як ду сухан мегирем аз Норқул. Ҷураҷон, салому алайкум. Як ду сухан дар бораи ҳамин истифодаи ҳамин олтингугир мегӯед ки ин олтингугирдо шумо дар кадом меваҳо истифода мебаред? Ангуру, себу, гелосу кадомаш ба? Ина основной мо баъз барои ангур кор мефармем. Барои шӯр, касалиҳош. Касали шӯр мезанед. Чанд мартиба истифода мебаред ангур ба ҳамина? Як марта, ду мартиба мезанем, як сезон. Пеш аз гул мезанед? Пеш аз гул. Баъди гул мезанед? Кадомро қати чанг мекунед меина? Техника кади агар шароиташ набудагӣ даст кадиам чанг када мебурам. Чанг мекунед. Ин ко об намешад. Ин обба маҳлул намешад. Ина шабнам нашуданаш дар кор хушк ба чанг када буромдам дар кор. Ин бисёр вай мегӯям фоида дорад, а? Ин касалиҳо шӯра нигоҳ медорад. ҳамдиёрони азиз, шӯра гуфта ҳамун касали оиди ма мегӯянд, мо ҳам ҷел зад мегӯем, шӯр зад мегӯем, ку мо ҳам шӯра мегӯем зад шу. ҳамун ин олтингугир сахт фоида дорад ҳамдиёрони азиз. Ман медонам. Ина бинед ин қадар бисёр олтингугир мегиранд, баъд ин арзонам мефурӯяд ба гумонам. Ва ҳозир мо аппараташро мебинем. Мана ҳамдиёрони азиз, ин аппарате ки ҳамин олтингугирда мезананд. Кани Норқулҷон, окей, шумо бачаҷон гап занед. Ина куҷош ба мерезанд, ина куҷои трактор ба мебанданд. Ин чарх надорад. Ина трактора куҷош ба мебанданд ина? Ина трактора куҷош ба мебанданд? Аболош мерезанд, а? Заправкаҳо аҳам боло бардори як маротиба. Онҷа ҳамунҷа мерезанд. Инҷа пуф мекунад ме. Инҷа пуф мекардааст. Трактор мана баладбур. Не, ина тракторба фаҳмидам. Лекин ина куҷои тракторба меистад? Замин ба шакли рафтан мегирад ме? Не, болои замин ба ин хоб мекунад ме? Трактор кунашо бардошта мегирад. Трактор мебардорад, навеска кади мебардорад. Аз инҷа чанг када мепӯшад. Чанг, боға чанг када мепартояд. ҳамдиёрони азиз, дидед яке аз дар Тоҷикистон хеле кам истифода намебарем. Лекин истифода бурдани ин бисёр мувофиқи мақсад аст, чунки ин сулфур, яъне олтингугир, ин фунгисид дории табиатӣ. Ин химиявӣ не, ҳа? Собирҷон ака? Мана себзорро бинед, чӣ хел себзор. Ман Самарқанд омадам, себзор инҷаш ангурзор. Мана инҷаш ангурзор ва пушти анин девор инҷа гелос. Мо гелосо мерем. Гелоси ки надидани мерем. Мана шипангои калон сохтагӣ барои спомагатани ёрдам. Ана унҷа чӣ? Себ ваяшам, а? Себ. Унҷа ҳам себ будааст. ҳамдиёрони азиз, як майдача навор буд. Обутон оби қатрагӣ. ҳамунҷа ҳавз доред, а? Оби қатрагӣ ҳавзаш ҳамон, а? Ҳамунҷа ҳавз кардагӣ, шланг мотор партофтагӣ, шлангати оба мегиранд. Хулоси гап ки ҳамин боғпарвариро дар Самарқанд ба дараҷаи ниҳоӣ бурда расондагианд, чунки аз ин фоидаи ниҳоят калон мегиранд. Оле мегӯянд аз хоҷагии қишлоқ кам фоида не. Агар ки ҳамаи агротехникаро риоя кунед, мана бинед, себа бинед ки себ сим зада бастагӣ аст. Агар ҳамаи инро риоя кунед, бениҳоят фоидаи калон мегирад. Ҳамин мевои шумо Ӯзбекистон мехӯрад ё ки содиротам мекунед? Ангурҳоя? Ҳама чи? Ангуру, себу, гелосу? Ангурҳоя бисёр мо дар шаҳри Россия экспорт мекунам. Экспорт мекунанд ҳамаш? Себ худам бобане. Себа худи Ӯзбекистон мешавад. Ӯзбекистон аҳолишо хеле 40-50 миллион. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. Бо мо навори иловагиро мегирем.